бо мақсади сахт гузоштан дар чорабиниҳои марбути солҳои рушди диҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз тарафи ҳунармандони мардумии шаҳру диҳоти Панҷакен пайваста тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мешаванд. мавриди зикр аст, ки ҳунармандони мардумии шаҳри бостонии Панҷакен дар чорабиниҳои умуми шаҳрӣ бахшида ба санаҳои фархонда ширкат варзида маҳсули дастони пуреъҷози хешро манзури тамошобинон ва намояндагони мақомоти гуногуни давлатӣ мегардонанд. дар ин замина бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакен намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардид, ки иштирокчиёни он андешаву мулоҳизот ва номгӯи ҳунарҳои хешро аз ҷумла чунин муаррифӣ карданд. Ассалому алайкум, раиси муҳтарам, хуш омадед. Дар ин кошонаи бузурги Кӯхи фарҳанг мо ҳунармандони Кӯхи фарҳанг ба муносибати ҷашни рӯзи парчам як намоиши идона ташкил кардем. ҳунарҳои дастӣ ва ҳунармандони Кӯхи фарҳанг мебошад, ки дар ҷашнвораҳои тарихӣ мо ҳамин ҳунарҳои сӯзанидӯзӣ, наққошӣ, кашидадӯзӣ ва қуроқдӯзиро ба роҳ мондем. ба ҷавонону расонзанҳони хонашин ҳамин ҳунарро меомӯзем, ки бисёр мардумо аз ин ҳунар огаҳӣ ёфтанд. хеле ҳунармандон, сафи ҳунармандон зиёд шуд. инҷо мо сурати шоири маҳбубамон, асосгузори адабиёти классики форс, одаму шуаро, малику шуаро Абу Абдуллои Ҷойдакиро гузоштем. инҷо бошад соли 2014 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли эҳёи ҳунарҳои миллӣ эълон гардид ва ман бо ҳамроҳи фарзандонам дар шаҳри Хуҷанд дар маркази таълими истеҳсолии Шероз, ки онҷо ҳунари қолинбофиро аз худ намудем, тӯли 3 моҳ фаъолият кардем, ҳунаромӯзӣ кардем ва инчунин фаъолият намудем. ва аз соли 2014 то соли 2020 дар бисёр маъракаҳои фарҳангӣ сиёсӣ иштирок намудем бо аҳли оила, бо ҳамроҳи шавҳарам ва сазовори тӯҳфаҳои ҷаноби олӣ гардидем. аз 5500 сола шудани саразми бостонӣ фарзандони мо хеле шоду хуррам ҳастанд ва аз ин рӯ саразми бостониро табрик намуда истоданд. саразм 5500 сол муборак. инчунин духтарчаам дар назди ҷаноби олӣ баромад карда буданд ва ҳоло мехостам камтар дар бораи таърихи саразм маълумот диҳам. шаҳркадаи саразм яке аз ҷодгориҳои қадимтарини давраи нолид ва аввали асри биринҷӣ дар осиё марказӣ мебошад. дар болоби зарафшон 4 ёдгорӣ ва якчанд нуқоте, ки ба ҳама зинаҳои давраи биринҷӣ хосбода ошкор гардид. ин манбаъҳо маҳаллаи саразм, қабри зарчи халифа, қабристони дашти қозӣ, қабристони чорбоғ ва ғайраҳо мебошад. чун расид даврони истиқлоли мо, гашт пургул кӯчаи иқболи мо, пешвои миллати шӯҳратшиёр кард хидматро ба миллат ихтиёр. аз сахояш мулки мо дигар шуда, Тоҷикистон боз зеботар шуда. ӯ саразми бостонро ёд кард, рӯҳи ҳар бигзаштаеро шод кард. офарин бар ҷамъи азми пешво, кордониҳою назми пешво. мешавад наздиктар иди саразм, рӯзи хушбахтию испиди саразм. Тоҷикистони азизам шод бош, то абад поянда бош, обод бош. воқеан муаррифии ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри бостонии Панҷакен яке аз нишонаҳои тамаддуни қадима доштани халқи мо мебошад. агар чунин чорабиниҳо бештар шаванд, мо бонувону духтарон ва онҳоеро, ки ба ҳунарҳои мардумӣ рӯй оварданд, гирд биёрем. онҳо дар чорабиниҳои вилоятии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзанд, метавонанд ҳунари мардуми Панҷакенти Бостонро ба ҷаҳониён пешниҳод созанд.